ширкати кликшоп имконияти харидани телефонҳои мобилиро бо нархҳои арзон ва дастафкаи бепул пешниҳоди шумо мегардонад. Телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва тариқи курьер ба дигар шаҳру вилоят ва посёлка бошад тариқи почтаи Россия равона мегардад. ҳатман занг занед. салом, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. ҳама вақт табиати инсон ба муошират майл дорад. аз ҳамин сабаб ҳар рӯз дар дунё миқдори мессенҷерҳо зиёд мегардад. дар байни мессенҷерҳои популярни яъне маъмул имо аллакай зиёда аз 50 миллион муштарии худро пайдо кард. шумо ҳам истифодабарандаи ин мессенҷер яъне имо бошед, як класс гузореду аз ин 10 функсияи нави имо огаҳ гардед. рафтем. хуб дӯстон, биёед каме оиди сарпарастони канал маълумот медиҳам. баъдан видеоро якҷоя тамошо мекунем. оиди гузаштани сарҳад дар Москав таксиҳо кам нестанд, вале мо онеро интихоб кардаем ки бо муҳоҷирон муомилаи хуб дошта, мошинҳои замонавӣ ва нархашон бошад нисбатан арзон, рақамҳо барои тамос. инчунин муҳоҷироне ки бор доронду мехоҳанд ба ватан равон кунанд, ин фураҳоро тавсия медиҳем ки толи солҳост борҳои муҳоҷиронро мебаранд ва аксарият аз инҳо миннатдор ҳам ҳастанд. метавонед ба ин рақамҳо занг занед. функсияи наве ки ҳоло пешкаши шумо мегардад, аксарият дар версияи нави имо вуҷуд дорад. пеш аз тамошои видео метавонед иморо абнавид кунед. якум, гузоштани мусиқии дилхоҳ дар историяи имо. барои ин аз боло дабавид история, баъдан ин нишонаро пахш карда мусиқии дилхоҳро аз памяти телефон интихоб карда гузоред. дуюм, гурӯҳҳои калон. пас аз абнавид кардан намуди имо ин тавр тағйир меёбад. ба абзор мегузарем. группи поблизости. инҷо гурӯҳҳо мебарояд. агар хоҳед бе мушкилӣ метавонед ба ин гурӯҳҳо пайваст шавед. чунин гурӯҳҳоро сохтанӣ бошед. пас аз абнавид кардани имо то чунин смс омадан аз худи имо интизор шавед. баъд ба контакти гузашта саздад группу, балшая группа ва номи гурӯҳро нависта ҳамин тавр созед. сеюм, иваз кардани фони барномаи имо. ба имо дохил шуда дар боло расми худро пахш кунед, яъне ба профили худ гузаред. акнун дар тарафи рост аз боло нишонаи ручкаро зер карда инҷо фони иморо иваз кунед. чорум, гости дар имо. барои муайян кардани меҳмонҳо ба саҳифаи худ дохил шуда ин зангӯларо пахш кунед. инҷо дар як ҳафтаи ахир киҳо ба имои шумо даромадаанд нишон медиҳад. панҷум, огаҳ шудан аз одамоне ки имои моро доранд. масалан, ягон шахси ношиносе рақами шуморо дар телефонаш сахранид кард. аз ин шумо огаҳ шуда метавонед. абзор, добавить друзей, люди, которые добавили меня. инҷо рӯйхати одамоне ки имои шуморо доранд мебарояд. кадоме аз инҳо шинос бошанд, метавонед дар имои худ добавит кунед. сирри шашуми мо ба ҳамаи мессенҷерҳо дахл дорад. баъзан мехоҳем ки ба сайтҳои худ ва мессенҷерҳо дохил нашуда смсҳоро хонем. чунин имконият ҳаст. ин барномаро аз Play Market скачат карда ба настройкаи барнома дароед. программаи дилхоҳро галочка гузоред. ҳар вақте ки ба ин программа смс меояд, дохил нашуда метавонед аз дохили ин барнома смсҳоро хонед. ҳафтум, мусиқӣ дар профили худ. ба профили худ дар имо дохил шуда музикаро пахш карда якеро интихоб кунед. ҳар вақте ки ба профили имои худ дохил мешавед, мусиқӣ бо тарзи автоматикӣ садо медиҳад. ҳаштум, иваз кардани фони як смс. ба кадом смс ки хоҳед дохил шавед, дар боло нишонаи се нуқтаро зер карда цвет чата ягон ранги маъқулро интихоб карда сахранид кунед. танҳо фони ҳамин смс иваз мешавад. нӯҳум, чат в реалном времени. намехоҳед хатогиҳо ва чӣ тавр навистани смси шуморо дигарон бинанд. настройка, конфиденсиалност. инҷо чат в реалном времениро хомӯш карда монед. акнун смсҳои шумо якбора мераванд ё ин ки смсҳои ҳамсӯҳбати шумо якбора меоянд. тарзи навиштани смсҳо дида намешавад. даҳум,
смс дар рӯи экран. дӯстон, намехоҳед смсҳо ҳамин тавр дар рӯи экран пайдо шаванду дигарон хонанд? пас настройка имо уведомления всплывающие окнаро хомӯш карда монед. ин буд маълумотҳои нав оиди ин мессенҷер. видеоро дар имои худ падилитса кунед то дӯстони шумо низ огаҳ гарданд. ба канал обуна шавед ва лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр.